аз Хатлон то Суғд чанд раиси шаҳру навоҳӣ иваз шуданд. Як манбаъ аз мақомоти шаҳри Кӯлоб ба пресс-атиҷӣ иттилоъ дод ки Вализода Абдулқодир аз вазифаи раиси шаҳри Кӯлоб озод шуда, ба ҷои ӯ Назарзода Бахтиёр раиси ин шаҳр таъин шудааст. Гуфта мешавад ки раиси нави шаҳри Кӯлоб то имрӯз сардори раёсати молияи вилояти Хатлон буд, вале то ҳол маълум нест ки раиси пешини шаҳри Кӯлоб ба кадом вазифа таъин шудааст. Раиси ноҳияи Дӯстӣ ҳам иваз шуд. Даврон Нишонзода раиси ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон таъин шудааст ва ӯ то ин замон раиси ноҳияи Носири Хисрав буд. Як манбаъ аз мақомоти ноҳияи Дӯстӣ гуфт ки Саидзода Нурмуҳаммад раиси ҳамакнун собиқи ноҳияи Дӯстӣ бо сабаби расидан ба синни ниҳоии нафақа аз вазифаи раиси ноҳия озод шудааст. Маҳмараҷаб Шарифзода раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Қубодиён ба ҷои Нишонзода Даврон раиси ноҳияи Носири Хисрав таъин шудааст. Таъиноти кадрӣ дар вилояти Суғд. Ализода Аъзам Наврӯз ки то ин вақт иҷрокунандаи раиси ноҳияи Масчоҳ буд, раиси ноҳияи мазкур таъин шудааст. Ализода Аъзам то ин замон сардори раёсати кумитаи бехатарии озуқоварӣ дар вилояти Суғд буд. Ёдовар мешавем ки раиси пешини ноҳияи Масчоҳ Тоҳир Азизода рӯзи 14 сентябр бар асари беморӣ дар синни 41 солагӣ аз олам чашм пӯшида буд.